воқеан дар ташаккули андешаи миллӣ ва таҳкими истиқлолият нақши китоб хеле бузург аст. маъсамин дастгириҳои маърифатпарваронаи пешвои муаззами миллат аст ки солҳои охир соҳаи китобдорӣ илму ирфон рӯз ба рӯз рушд намуда истодааст. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст ки соли сеюм дар мамлакат гузаронида мешавад. сокинон ва хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳри нав барои иштирок ба ин озмун омодагӣ мебинанд. хонандагонро бештар дар китобхонаҳои муассисаҳои таълимӣ дидан мумкин аст ки ҳар яке кӯшиш менамояд бештар китоб мутолиа намуда орзуи иштироки озмунро дорад. қисми зиёди хонандагон, қариб 80% хонандагон мехоҳанд дар ин озмун даври аввал ки дар муассиса гузаронида мешавад иштирок намоянд. шумораи аъзоёни китобхона низ рӯз ба рӯз зиёд шуда истодааст. мақсади мо ҳамин аст ки хонандагони мо дар тамоми озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардида обрӯи муассиса ва обрӯи ноҳияро дар ҷумҳурӣ баланд бардоранд. дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 3 нафар хонандаи мо дар минтақа ҷо гирифтанд ва иштирок карданд ва ҷои намоёнро ишғол карданд. дар муассиса дарсҳои кушод, дарсҳои тарбиявӣ, китобҳои адибони рус, адибони тоҷик, классик, муосир, забони англисӣ, забони русӣ ва муҳайё карда истодаем. шӯъбаи маорифи ноҳияи шаҳри нав иттилоъ медиҳад ки соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таҳссисоти миёнаи умумии ноҳия 7 нафар то ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифта сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. аз 930 нафар соли гузашта шумораи умумии хонандагон буданд. аз онҳо 80 нафарашон дар дохили муассиса дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок карданд. 2 нафар то ҷумҳурӣ рафта яке аз омӯзгорони ҳамин муассиса Низомова Бахтинисо дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок намуда ҷои дуюмро ишғол карданд ва бо гирифтани маблағи 20 000 сомонӣ ва ифтихорномаи Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуд. озмуни илм фуруғи маърифат дар паёми имсола роҳандозӣ карда шуд ки аллакай дар китобхона нуқтаи махсус барои китобҳои фуруғи субҳи доноӣ ва боз гӯшаи махсусе тартиб додан барои озмуни илм фуруғи маърифат ва аллакай хонандагон саҳмдор ҳастанд ки ба ин озмун саҳми беандозаи худро гузошта то ба даври ҷумҳуриявӣ рафта шаъну шарафи муассисаи моро то ба ҷумҳурӣ рафта расонанд. қобили зикр аст ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз 4 давр иборат буда шурӯъ аз моҳи январ то моҳи декабр идома меёбад. аз ҳамин хотир имрӯз дар тамоми муассисаҳои таълимии ноҳия барои ҷалби хонандагон ба китоб чорабиниҳои гуногун гузаронида мешавад.